ассалому алайкум дӯстону ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шеруинар имрӯз 9 сентябри соли 2024 рости гап навор кардем баҳри шумо. дар наворҳои имрӯзамон хонаҳо мондагием ки аз 100 000 сомонӣ сар мешавад. нархошон то 230 000 сомонира хонаи қимат яъне гирифтагем дар ҳамин навори имрӯзамон. хонаҳо хонаҳои хубанд, мақсад маъқултон мешавад, мегӯм насиб боша. бародаро, касоне ки мақсад дар ҳамин канали мо нав омагӣ ҳастен, меҳмон бошен, агар бологузар бошен, дар ҳамин канали мо фаромӯш накунен як донаи лайкчаи бесма задана, дар канал подписатсия кунен. агар ки шумо хона дошта бошен ё ки мошин, замин фарқ надорад, барои реклама гузоштан инами рақамҳои моҳай ҳатман ба мо муроҷиат кунед. бародаро, гапа зиёд намекунем, аз навори имрӯзамон бахабар мешем. марҳамат, худтон тамошо кунед. инак ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем. дӯстони азиз, эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷандай. як комнатагаи бародаро састаяниш гуфтиам одам ки биқагӣ маъқултон мешавад, лекин дар панҷум этажай 40 метри квадратияй дар 18 микрорайон, нархаш 228 000 сомонӣ. боз муомила дура. хонаш ремонташи замонаи нех худтон хай дидесен. хонаи дароз як комнатагам боша. агар ҳолатш ҳолати хубе бародаро. марҳамат, касоне ки агар маъқул бошад хона аз шаҳри хуҷанд, дар комментариям суроғ кардем бародаро, дар ватсапам нависондем ки ака ягон хона хуб боша, агар аз шаҳри хуҷанд пешкаш монка, ма пешкаши ҳаматон мекунем бародаро. марҳамат, занг бизанед. ба эълони дуюмон мегзарем. хулоси гап дӯстони азиз, мақсади гапм чияй? ишам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, як комнатагаи дар якум этаж, 28 метри квадратияй бародаро, на микрорайон. нархша 200 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад аз номи канали ман. занг бизанем бародарда. инами рақамҳои рӯи навор мондагӣ ҳамои 902 59 02 дӯстон. ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. дар пеш хонаҳо мондагием бисёяй ба ҳазор бародар. видеоро нагзаронед, тамошо кунед. хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Борбад, на микрорайон, агар шунида бошен, як ҳуҷрагай, як этаж. мағозаам карда мешавад, мега бародаро иҷара. хитон аввал бибинед ина ҳолатша хай хитон дидесен. састаяни хона бад нест. ай пеш рафта муш хонара як проверка кунен, мақсад оби гармахнакша бибинен. хай ки масъалаи обу светш иҷада проблема нест, барое ки иҷа Кӯлобай дӯстон шаҳри беҳад хубай. барен ай пеш бибинед хонаҳоро, муомила кунед. аки инак ба эълони сеюмон гузаштанем. ина уже гузаштем. хонаи фурӯшӣ ишам дар шаҳри Душанбе, цекални этажай дӯстони азиз, 27 метри квадратӣ, як комнатагай, лекин цекални этаж дар колхоз Россия. агар хай касе ки ҳамин дар Душанбе хидмат боша, агар мефаҳмаира, агар нафаҳмен занг бизанед, адресават ка барен бибинед хонара дӯстон. бо нархи 170 000 сомонӣ муомила карда мешавад. боз рақамош 205 55 19 62. ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ. марҳамат дӯстони азиз, хай хонара ҳолатш хубай, састаяниш бад нестай. барен бибинед хонара. агар ки маъқултон бошад, таби дилтон боша, агар бихаред хонара. масъалаи обу светш иҷдам проблема нестай. ванашам чотка. ина хай хитон диден хонара. ба эълони чорумон мегзарем. аки инак эълономон ҳоли бисёрай ба ҳазур бошен дӯстон. хонаи фурӯшӣ ки ба ғишти пухта сохтагиай, чор тарафаш маҳкаме бародаро, дар дағарай айни ҳол 5 комнатагай, 5 комната 10 сотиқ, боз 402 мега маҳаллашон, бо нархи 210 000 сомонӣ. рақамош 985 00 02 53. хона дар наҳояи дағара дар 402 қарор дорад, бо ғишти пухта. хона иборат аст аз 5 ҳуҷра, яъне ки якта меҳмонхона, як кухня, як ҳамом ва як спални. дар хонааш ҳамаш хай хубе бародаро. гирда гӯшада маҳаллада, мақсад одам бисёрай. ов дар пеше бародаро. мақсад масъалаи обу светш проблема нестай. дар ҷои беҳтаринай хона, 10 сотиқ замин, гирди замин бо забор гирифтагӣ маҳкамак, хишвак, метавонӣ ки 2 участкаш кунӣ бо ҳамира. акавдударо бошен, агар
105000 сомонӣ агар партоян аз ин тараф 10 сотиқа да блакш мекунем. мақсад нимиштаи синаи кадан мегирем бардоро хоно бад нестай 5 комнатаи дӯстон. аки инак ба эълони панҷумон мегзарем. мо нигоҳ кунед чӣ хел эълонҳои хуб мондасам. хонаи фурӯши дар рӯдакӣ медоне хехтонира 3 комнатага 6 сотиқа деҳаи шӯрчашма мега бардоро. деҳаи шӯрчашма хонои хубай 3 комнатага 140000 сомонӣ. хай гирду банаш мақсад забор надорад. масъалаи обусвоятш некин проблема нестай дӯстон. ҳавлиёшам стаишка каги нест. рақамаш 024 48 24 24 ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. яъне ки хона айни ҳол коробкашай бо шарт шароити замонаӣ нестай. хонафурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи шӯрчашма болои раҳи суд ай центр район 3 ё 4 километр раҳ то хона. 3 дар хона свет ҳаст. дар пеши хона поликлиникам ҳастай мега. магазин мактабам ҳастай. алиш ҳам мешавад ба мошин ягон мошин нормалӣ боша мега бо алишам мекунем. хеле вариантам ҳастай дӯстон. ба эълони шашумон мегзарем. аки инак баъзе одам хонаро писанд намекунанд, мега ки хел оли 1-5 сол пас бардора ами хонаи арзоне ки инҷа мондагиям бо заҳрворӣ қимат мешаванд. эълони дигармон яъне ки дар ёвонаи хонаи фурӯшӣ деҳаи чойхона мега чӣ хел номаш сурай 3 комнатага 6 сотиқ бо нархи 200000 сомонӣ бардоро. ҳамин рақамое ки дидесен тиселай 934 26 66 96 ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. хона дорои 6 сотиқ замин воқеъ дар ноҳияи ёвон деҳаи чойхона шкатуркааги тирезаҳош ҳастай мега закаскааги мақсад мечаспонем бо ина дӯстони азиз бош мода чӣ мефурам мақсад дар ёвонаи дӯстон деҳаи чойхона масъалаи обу светш проблема нест. мақсад хона дар хеле санг рехтагии шибенам ҳаст. нехай хутун дидесен гирдванаш маҳкам нест. некин мерай бардор хай ёвон даи ҷои обудаи тарафу марҳамат бирен хонара бибинен боз таби дилтамоша муомила кунен. инак ба эълони ҳафтумон мегзарем. ака дӯстони азиз эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ ишам дар рӯдакиае. ҳозир гуфта гузаштам аз ҳама хонаи қиматтарин ҳамияи 230000 сомонӣ 3 комнатагаи 3 сотиқай бо нархи 230000 сомонӣ савдо карда мешавад. намҷа рақамаша мондагием 904 01 01 17 ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. хона дар поёни корвонай деҳаи оби шифо қарор дорад. масоати хона 3 сотиқ 3 дар хона бания дар дарунаш ҷои хубай. сирошна савдо карда мешавад мега дӯстони азиз. яъне ки камтарак масъалаи маблағ қатӣ масъалаи обу светшам проблема нестай. хонаро хехтун дидесен замонаи нормали хонаи рӯшанак хишу баъзе хона да медоред тёмняй хонаи рӯшанай дӯстон. ина марҳамат ҳавлишам ба фикрам ки стяжка нимаш стяжка каги намдаст. 4 тараф маҳкам мактаб больниса наздикай. занг занем муомила кунен. ба эълони ҳаштумон мегзарам. инак эълони ҳаштумон чия бардори азиз. хонаи фурӯшӣ дар ҳисор аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии тоҷикистон гирифтагиам бардоро хонаора ки бар шумо ҳар одам аз ҳар тарафай мақсад як кас аз куло боша агар як кас аз шанбе и подписчикои мо аз як ҷо нестанд. мақсад аз ҳар тараф аз ҳар ҷо хона шумода маъқул мешавад. дар шаҳри ҳисор 4 комнатага 7 сотиқ маҳаллаи уртабуз 220000 сомонӣ нархаш 974 28 1158 1155 ноҳияи ҳисор ганҷрез уртабуз назди масҷиди 4 кӯчаи 3 да ин хеле бардоро. хоно 6 басяй дитайгаш 5 басяй бардоро. кухни 3 басяй ва банияш дарунаш тай верантам каагиай подвалш свет дорад. документош мега бардоро ягон грам проблема нестай. мақсад биёен мега хонаро аз наздик бибинен боз ягон сим дигаша мегзарем мега. ина марҳамат аз ҳисор ноҳияи ҳисор ганҷрез маҳаллаш ганҷрез даст бардоро уртабуз назди масҷиди 4 кӯчаи 3 марҳамат бардоро. касе дига агар хона маъқул бошад бирен аз наздик муомила кунен.
خونه‌ای بد نیست. روشن است. مسئله آب سویدش هم پرابلم نیست. اگه اینک به ایلونی نه همان میگذاریم دوستانی عزیزی من، دوستانی بهترین که شما مرا تماشا دارین از دور و نزدیک، برادرای غریب اگر از غریبی هم باشین بگین که در کامنتر بنویسین ما از غریبی تر تماشا داریم اختی تیوی. خانه فروشی در فرخار کوهندیار میگن، اگر شنیده باشین 4 طرفش محکم نباشه 70% محکم برادرها. خانه را با نرخ 100,000 سومانی میگه برادرها. خانه ارزان ترین همین 100,000 سومانی از فرخار 97 94 51 52 هم واتساپ هم دستی. اول میگه یک فکر کنه خانه را برای خریدن شما مقصد، بعد زنگ بزنیم بعد بیاین. در فرخار بالای کوهندیار الو خانه، انجام خانه، هزم خانه، دو در خانه، بانیا، حمام، حجت خانه، همش 3 مبلغ قطعه. 2 خانه نو، یک کلدار برای زندگی 70% هسته کارچی برادرو. گیردش هم 70% محکمه بس مبلغ مقصود که مسئله آب سویتش یعنی که آب همسایه داره میگه قطعش کم ترک چخچق میکنیم مقصد توغریه آبا میگذارنی 8 سوتیق زمین بردارو نشد حجتوش 1 گرم پرابلم نسته، یعنی که از قید جماعت برآوردگی قید جماعت ده هسته گفتنیم بخشش برآوردگی گفتم. اینا بینین دوستان عزیز، خیلی که حولیش هم استیاشکه نباشش 70%ش محکم بوده است گردمانش. اینک به ایلونی 10 مون میگذاریم در کمیتر نویسونه کش تا 70 خونه را 23 مون. باز یک خونه ارزان همین قدر که کمتر کروبکای خونه فروشی در جلال الدین بلخی فرونزه اگر شنیده باشین، اگر 3.8 سوتیق زمین ها گردبانش مقصد محکم کردگی نیسته، لیکن مسئله آب سویتش پرابلم نیسته برادرها. نرخش 110,000 سومانی میگه. همین رقم هایی که در روی نوار موندگیم 901 22 66 01 همین رقم های ما اکای هم واتساپ دارد هم دستی جماعتی فرونزه دهه کرابوره آب سویت هست. ایش هم میگه مسئله علیشیش هست دوستان با یگان ماشین مقصد ماشینی 110,000 مقصد با مانندی چی بگیم تایوتا اوزی کمری 2 کمری 3 همین نرخوده تو میخره. اینک با ایلونی 11 مون میگذاریم برادرای من. ایلونی 11 مون خانه فروشی دریاوان باز یکنین چی خیلی چوب که نرمانی گرفتگی شکتوشم سوسکایگی دکومنتگی خانه روشن خش رو 5 ساعتی خبر داره با نرخ 210,000 سومانی سودا کرده میشد. رقم واتساپش 777 11 49 هم واتساپ دارد هم دستی زنگ بزن. حولی فروشی ناحیه یوان دهه کلوبود خانه از 5 سوتیق زمین ده در خانه کلدار و بانیا ایوازم میشه میگه با کوارتیره که مقصد در شهر دوشنبه باشد. اگر در شهر دوشنبه اگر کوارتیره داشته باشین هم خیلی مسئله علیشیش هم هسته برادرو. مرحمت کسی دیگه که اگر معقول باشه زنگش بزنین. خونه 1 گرم مقصد نقص نداره، 4 طرفش محکم در اوزا دوره شرط شرایطش بقیه گفتم آدم مسئله آب سویتش پرابلم نیست. ببینید جلن تو نه دوستان عزیز پس چیکار محترم من معقولتون باشه اگر طبیعی دلتون باشه برین خونه را ببینین دوستان و برادران. همین قدر خونه‌ای که مقصد پیشکشتون قدم روان کردن از یک جهت اگر که داشته باشین شما مثل این سونه خانه ماشین یا که زمین برای رکلام گذاشتن حتما میتونین که در این رقم ما مراجعت کنین در نوار بعدی، یعنی که در نوار آینده میتونین که خانه ماشین شما رو در رکلام بگذارم. فراموش نکنین در آخر یک دانه لایک و کسانی که اگر پادپیس کردگی نیسته دم کانال ما پادپیس سیاره زیر کنین دوستان. با شما تشکر میگم که تو همین دم ما رو تماشا کردین، یعنی تا نوارهای آینده دوستان عزیز پناهتون بخدا.